омадам кор кардам ями маош ҷамъ кардам ки як чи бебудӣ зиндагим шавад рӯз аввалҳои тавассо соат 10 шаваи телефонро мекунам вақти шаваи телефон мекунам ё як корки дусум ё фирма моро эхири намекард мо чима меомадем ҳамин сарпоиза медодам авлика баъда кор мекунам не ами би то чӣ дараҷа ами панд пребай як раис меояд қатиш бригадир аю надзирателай дар барши меозин ами мехонам ами сёмкаш мекунам чизи ответ мекард биёян ҳамиҷана сразу сёмкаш кардан мегирам чи ответ маълими ҷабиё куҷо меи ҷабиё пеш биё ҷабиё то